ассалому алайкум тамошобинони азиз, чӣ хеле ки аллакай шумо медонед, барномаи файзи дастархонро мо оғоз намудем ва аз ибтидои барнома шумо пай бурдед ки имрӯз мо барои фасли зимистон омодагӣ мегирем. Алҳол тобистони офтобрӯя аст, тамоми меваҳои хуб ширину шаҳрбор аллакай пухта расида истодааст ва мо имрӯз тасмим гирифтем ки ду намуди мурабборо тайёр карда бароятон нишон диҳем. Барои ин ба мо зардолу, себча ва олуча лозим аст ва наворбардори ман Азамҷон мо ҳамроҳ имрӯз хуб ба кор шурӯъ мекунем ва аввалин коре ки мо анҷом додем ин пеш аз ҳама шустани ин меваҳо буд. Хуб қадами дигар ин аз донак, аз дигар чи ҳосил ҷудо кардани хуб ҳамин меваҳо аст ва мо шурӯъ мекунем. Аз донак ҷудо кардани олуча камтар кори шояд хеле чандон мушкил аст, лекин як меҳнати зиёд, як вақти муайянро талаб мекунад. Барои ҳамин ман аввал хуб зардолуро аз донакаш ҷудо мекунам. Зардолу аз донакаш ҷудо карда мешавад. Чӣ хеле ки мегӯем фарқ мекунем. Мо имрӯз фикр кардем ҳамроҳи Азамҷон ва мураббои олучагинро тайёр карда ба шумо нишон медиҳем. Чунки мураббои олучагин камтар барои ин намуди мураббо шакари бисёртар лозим, лекин дар фасли зимистон агар шумо бо нон ё ин ки бахусус ба чои худ ҳамроҳ карда онро истеъмол намоед, бисёр як маззаи аҷоиб дорад, бомазза аст ва алҳол айёми мавсими ҳамин захиракунӣ аст. Ва дуюм намуди мураббо шириние ки тайёр мекунам, ин мураббо не ҷем аст. Барои ҷеме ки мо тайёр мекунем, олуча, себча ва зардолу лозим. Ҳамаи онро мо аз майдакунак мегузаронем. Вобаста ба аъзоёни оила. Агар оилаи шумо калон бошад, шумо метавонед аз ҳар 3 намуди ин меваҷот 3 килогӣ омода кунед қабл аз ҳама. Ба он баъд боз 3 кило шакар ҳамроҳ кунед. Вагарна шумо метавонед 1 килогӣ аз зардолу, себча ва олуча 1 килогӣ ҳамагӣ 3 килоро намихел тоза карда аз майдакунак гузаронида, баъд 1 кило шакар ҳамроҳ кунед. Акнун ширинияш вобаста ба табъу завқи шумоён. Ман медонам ки меваҳо пухта расиданд, хеле ширин аст, чунки иқлими мо чунин аст, Тоҷикистони мо офтобрӯя аст, меваҳои мо шаҳрбор мебошад ва шумо метавонед шакарро ҳарчи камтар истифода намоед, шираи табиӣ бошад беҳтар аст. Хуб барои олуча бошад, мураббои олучагин, агар хоҳед ҳамто аз донакаш олучаро ҷудо кунеду ҳамроҳи шакар пазед, агар нахоҳед олучаро ҳам аз майдакунак гузаронда мисли ҷем мешавад, онро низ бо шакар ҳамроҳ карда пазед. Лекин имрӯз мо олучаро ҳамто ба намуди бутунӣ донакашро мегирем халос, баъд онро мепазем. Ҳамин ду намуди шириниро тайёр мекунем, насиб бошад албатта имрӯз. Ин тайёрии мо, омодагии мо ба фасли зимистон аст. Шумо ҳатто метавонед ҳамин донаки зардолуро ҳам шикаста, мағзи онро гирифта, онро низ майда карда ба ҷеми худ ҳамроҳ кунед. Лекин ман ин корро намекунам, чунки ман медонам ки дар хона ин тарз тайёр намудани ҷемро дар хонаи мо на ҳама аъзоёнаш дӯст медоранд, аъзоёни оилаи ман. Барои ҳамин бедонак, лекин ҳатман ман донаки зардолуро истифода мекунам. Медонед кай вақте ки танҳо мураббои ҳамин зардолугин тайёр мекунам, шояд насиб бошад ягон дафъаи дигар ман он намуди мурабборо ҳам тайёр карда ба шумо нишон медиҳам. Барои он намуди мураббои зардолугие ки ман аввал гуфта истодааму дохили он донаки зардолуро ҳам шикаста мо меандозем. Барои тайёр намудани он 2 рӯз вақт муҳлат лозим аст. Бинобар ҳамин аз тарзи тайёр намудани он барои намоиш додан ба шумоён ман худдорӣ карда истодам. Шояд ягон дафъаи дигар ҳатман албатта насиб бошад тайёр карда нишон медиҳам.
барои ин зардолуи қандақ лозим аст. Зардолуи қандақро мо аз ҳамин хел донакаш ҷудо мекунем, донаки онро мешиканем. Зардолуро бошад ва масалан агар шумо 2 килограмм зардолуро тайёр кардани бошед, ба он 1 кило шакар меандозед ва 2 коса об меандозед. Аввал обу шакарро ба мисли сироп мепазед, сипас зардолуи кафакшударо даруни ҳамон сироп тар карда мемонед. Вай бояд 1 шабонарӯз истад. Баъдан зардолуро боз аз рӯи сироп мебардоред, аз дохили он бо ҷазабардорак мебардоред, як тараф мегузоред, сиропро меҷӯшонед, кафки онро мегиред. Вақте ки сироп камтар нисбатан ҳарораташ мӯътадил мешавад, боз зардолуро дохили он меандозед. Ана ҳамин тавр зардолуро намеҷӯшонем ҳамроҳи сироп, танҳо сироп ҷӯшонида мешавад. яъне қиём ба фикрам қиёмро танҳо худи қиёмро меҷӯшонем. ана ҳамин хуб корро 3 маротиба такрор мекунед. дафъаи сеюм ҳамроҳи зардолу ва донак об мураббо давоми 15 дақиқа ҷӯшонида мешавад. ранги он заб зарди обаш софу тоза мешавад. акнун ман танҳо гуфта истодам, агар онро тайёр карда нишон диҳам, шояд пас шумо мефаҳмед ва тарзи тайёр намудани ин намуди мураббои зардолугиро ёд мегиред. алҳол бошад мо ҷем тайёр мекунем. чӣ хеле ки гуфтам, аз 3 намуди мева ва мураббои олучагин. ҷемро шумо метавонед бо нону равғани зард истеъмол кунед дар фасли зимистон, ё ин ки агар хуб кулчақанд ё ин ки ягон намуди шириниро мепухта бошед, агар барои он молида ё ягон булочка бошад, дохили он ҳамроҳ карда ҷемро, хуб баъд шириниҳоро пазед. қариб ки зардолуро кафак карда мешавад. камтар монд. бин азамҷон чӣ хел зардолуи хушрӯ заб зад. мехӯр? албатта. хӯрда хӯрда ба ман кӯмак мекунӣ. зардолуро кафак карда шудем. акнун навбати сепчаро ҳам ҳосилашро аз пӯчоқаш ҷудо мекунем. ҳатто ҳамин пӯчоқ мегӯям, ҳамин вақте ки ҳосили сепчаро ҷудо мекунем, аз боқимондаҳои он хуб нӯшоба ҳам тайёр кардан мумкин. шумо меҷӯшонед ва онро хуб ҳамроҳӣ хоҳед зардолу, боз мана олуча ё ин ки худи ҳамин сепча нӯшоба тайёр карда бо шакар онро ҷӯшонида, баъд аз хуб соф карда оби онро истеъмол намуданатон мумкин, то ки ҳамин витаминҳо дар ана ҳамин шояд ҳамин боқимондаи ҳамин себ аст. бинобар ҳамин ба хотири он ки ҳайф нашавад, увол нашавад, шумо метавонед онро ҷӯшонда компот тайёр кунед, яъне нӯшоба тайёр кунед. меваҳоро аз бозор нахаридем, ҳамаи он ҳосили боғи як нафар дӯсти оилавии мо аст. бинобар ҳамин ба он кас ҳам ташаккур, ки ба мо онҳое ки дар хонаҳои баландошёна зиндагӣ мекунем меваҳоро мерасонанд ва мо аз он фаровон истифода намуда истеъмол мекунем. ба боғбон ташаккур. акнун тамошобинони азиз, сепчаро ҳам майда кардем ва медонед ҳозир чӣ кор мекунем. То он фурсате ки мо олучаро аз донакаш ҷудо мекунем ва сепчаву зардолуро майда қима мекунем, ман ҳозир компот камтар нӯшоба тайёр мекунам аз ана ҳамин боқимондаҳои сепча, то ки ин вол нашавад. ҳамаи витаминҳо дар ана ҳамин ҷо бигзор. камтар меҷӯшонем, маззааш мебарояд. онро баъд аз тоза карда, соф карда обашро мана боқимондаҳои сепча, камтар зардолу ҳамроҳ мекунем барои маззааш.
зор камтар зардолу ҳам бошад ва барои рангаш вақте ки олучаро аз донакаш ҷудо мекунем, баъд олучаро ҳам ман ҳамроҳ мекунам. ҳозир камтар об мегирем ва меҷӯшонем. об гирифта меҷӯшонем онро. мувофиқи табъамон хуб маззаашро ҳам ширинтар мекунем, шакар ҳамроҳ мекунем то он фурсате ки мо тайёр мекунем, мурабборо ним тайёр мекунем, нӯшоба ҳам тайёр мешавад. тоза кардани олуча аз донак. ин камтар як марҳилаи душвортари процесси тайёр кардани мураббо мебошад, агар вай олучагин бошад ё ин ки олучаро мо ба ягон намуди хуб ширинӣ истифода бурдани бошем. ҳеҷ кам не камтар фурсат лозим аст, дилро васеътар мекунем. азамҷон механдад. баъд хуб камтар ба навор мегирад ҳозир азамҷон. сипас ба ман кӯмак мекунад барои тоза кардани олуча. кӯмак мекунӣ азамҷон? хуб. нӯшоба ҷӯшида истодааст, ба он шакар ҳамроҳ. ширинтар хоҳед бисёртар меандозем шакарро. агар ниммазза хоҳед камтар меандозем. фикр ҳамақадараш кифоя. баъд як чизи дигар. инҷо ҳозир нигоҳ кунед, ранги нӯшобаи мо рӯшан аст. нигоҳ кунед. рангаш рӯшан аст. акнун агар хоҳед ки ранги он сурхчатоб шавад, медонед боз кор мекунем. ана ҳамин донаки олучаҳое ки ҷудо карда шуд, барои он ки ранги нӯшобаи мо сурх шавад, маззаи олуча ҳам дарояд, мо ана ҳамин донакам ба дохили ҳамин нӯшоба компот ворид мекунем. ҳамин обашро боз соф карда мегирем ко донак мемонад, оби софашро менӯшем. тамошобинони азиз, аз ҳама кори мураккабро мо иҷро кардем, олучаро аз донакаш тоза кардем. хуб, як со истад, нӯшоки ҳам ҷӯшида истодааст. акнун дар инҷо дар яхдон камтар малина ҳам ҳаст, онро ҳам ба нӯшоба ҳамроҳ мекунем то ки маззааш бомазза шавад. нӯшокӣ ҳам қариб ки тайёр. камтари дигар меҷӯшад, баъд тайёр мешавад. нигоҳ кунед, сепча, зардолу, олуча, малина, аз 4 намуди мева мо нӯшокӣ тайёр карда истодем. ҳоло мо олучаро ду ҳисси баробар мекунем. як қисмаш барои мураббои олуча, аз олуча, як қисми дигараш барои ҷем лозим мешавад. ду ҳисси баробар мекунем онро. акнун хуб ба ана ҳамин олуча шакар ҳамроҳ мекунем. инҷо тақрибан 2 килограмм олуча аст. шакарро ҳам 2 кило ҳамроҳ мекунем. об намеандозем. ҳозир худаш об ҷудо мекунад. баъд ба пухтан сар мекунем. то об ҷудо кардани ин олуча, то шакар тар шудан, об шуданаш камтар меистад. мо ҳоло зардолу ва сепчаро қима мекунем барои ҷем. нӯшобаи мо тайёр шуд. онро гирифта яксо мегузорем то ки камтар хунук шавад. баъди хунук шудан, баъд мо оби онро соф карда мегирем.
шакар об шуд, олуча бо шакар омехта шуд. Акнун онро ба оташ мегузорем. Ба ҷӯшидани олуча, мураббои олучагӣ мо боз кори худро идома доданамон мумкин аст, яъне себро қима мекунем. фурсати тайёр шудани мураббо мо банкаҳоро бояд тайёр кунем. бинобар ин як ношусташӯяки навлозем ва мо то ки равғанӣ набошад банкаҳоро тоза мешӯем. ва онро ба беза равғ мегардонем. компот яъне нӯшоба тайёр ва мо онро ба зарф ҳамхубрезат мерезем ва нӯши ҷам мекунем. оби софашро танҳо мегирем. ана тамошобинони азиз, бисёр як нӯшокӣ, рангаш ҳам зебо, маззаш ҳам ман боварӣ дорам ки ширин бо мазза аст. акнун азамҷон нӯшида бин чи? раҳмат. бо мазза аст. нӯшида чӣ хел? бо мазза. Ширин? Да, ширин. Мақул шуд? Бисёр хуб. шумо ҳам ҳамин гуна нӯшокиҳоро дар хона ман боварӣ дорам ки тайёр мекунед ва ҳамроҳи аҳли оила онро нӯши ҷон менамоед. ҷем ҳам тайёр шуд. ҷем тайёр. акнун онро аз ҷое ки ҷӯшида истодааст ва банкаи безарар гардонида шуда меандозем. инак тамошобинони азиз, як рӯзи баҳор сад рӯзи зимистонро мехӯронад мегӯянд. анакнун ҷем ҳам тайёр шуд, мураббои олучагин ҳам тайёр, компот яъне нӯшоба ҳам тайёр шуд ва мураббои олучагинро бинед ки чӣ хел зебо, рангаш хушрӯ, маззааш ҳам ширин шудааст. албатта чашида мебинем. зиндагӣ ҳаёт идома дорад ва ман боварӣ дорам ки шумо низ барои фасли зимистон аз имрӯз аллакай омодагӣ мегиред. ин барномаи файзи дастархон аст. то барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. дар паноҳ бошед. хайр.
ناس با مزه شیرین شیرین و تو مقبول شد؟ معقول خیلی تماشا بینندگان عزیز تا برنامه دیگر در خانه بمانید خیر